Ҳукми додгоҳ банду баста дуруст ҳисоб кард. Суд шахсиятша ба назар гирифт. Суд гуфт, ки моддаи 62 будагии ҳолатҳои вазминкунанда нест. Суд меҳисобад, ки ҳукм карда, ки як сол аз озодӣ маҳрум татбиқ шавад, колонияи умумӣ. Бо моддаи 189 ман худамои гунаҳгор эътироф намекунам, гуфт. Гуфт, ки ҳамон китобе, ки таҳия кардаму вай кардам, дар онҷа хатогиҳо, иштибоҳ додам ва ҳамон хатогиҳо да, гуфт, худама гунаҳгор эътироф мекунам. Орзу доштем, ки писарам аз ҳамин зали суд озод шавад, лекин акнун вай озод нашуд. Далер.